ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардан бошед. ҳамватанони азиз, бародарои гиромиқадр, подписчикони канали мо, шумо канали фикри шумо, ман аз шумо аз замин то осмонам миннатдор. ҳамватанои азиз, ҳама каса ҳамин видеои бародарамо, додарчамо, фарзанди бародарамон, акаи шӯҳрат додарчамон, худо раҳмату мағфират кунад, Хусравҷон, кӯдаки 12 солае ки ба синни 13 норасида бандагӣ кард дар шаҳри Екатеринбург. мо зиёда аз 207 000 рублеи русӣ мобайни 24 соат ба мобайни як рӯз багӯем ҷамъоварӣ кардем. навора мо ҳамин саҳари соатҳои 7:30 8 саҳар ношуда маҳкам кардагӣ будем ки додарчамон дина бегоҳ ба ватан расид. саҳари барвақт ба хок гусел кардан ба хонаи охираташ. дар ҳаққи додарчамон дуогӯ бошед. бахшиш ки мо навор дер биромад, рости кор будам, ҳозир омадем. бовар кунед кору бисёр буд, ҳозир вақт ёфтем. хонае норасида гуфтам ҳамин амонати мардума ба мардум отчёт мақсад маълумот дода бошам ки зиёда аз 207 000 рублеи русӣ мобайни як рӯз ба мо ҳамеша тоҷикистониҳо пешқадам ҳастем кори хайр ба. аллоҳ хайри ҳар яки шумо қабул кунад. худованд якатона 100 кунад, 100-атона миллион кунад. худо барака ёбед. мардуми тоҷикистон ҳамеша сарбаланд бошед. худованд фарзанди ягон кас бемор нашавад. худованд ягон кас дар почаш хор нахалад дар мусофират, дар ғарибӣ. аллоҳ додарчамона хонаи охиратшо обод кунад, ҷош ҷаннат бошад. дуогӯ бошед. падараш дар маҳбас ба ҳамаи ҳамватанон миннатдории худаша баён кард. амакош ҳама хештаворош миннатдор ҳастанд, дуогӯ ҳастанд. бародари азиз, картаи духтарчашон буд. навор сураташа мебинед, чанд қа пул ҷамъ шудагӣ отчёт ҳамон карта. дуогӯ бошед ҳамватанони азиз. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. бо шумо ҳастам ҳусейн нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. канали фикри шумо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. канали фикри шумо имрӯз тасмим гирифт ки барои шумо, барои бародарои шаҳри Екатеринбург, граница Екатеринбург, Қазоқистон мошини худамро ташкил кардем. алҳамдулиллоҳ, бародаро бо дуо бошед. даруни шаҳр ба 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. инчунин граница Қазоқистон, Екатеринбург ва дигар минтақаҳо, любой ҷо мақсад, тамоми ҷо иншоалло заказ кунед. компанияи Варзи Манор, компанияи канали мо шумо, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. худохоҳ тасмим гирифтем ки барои шумо 24 соат дар хизмат бошем. номерои бародарамон акои Сорбон дар зери навор мешавад. занги шуморо худохоҳ интизор ҳастем. ва бародари азиз, нагуфта намонад, билетҳои арзон дорем. авиакаси худи канали фикри шумо билетҳои хеле арзон нисбат ба дигар авиакасаҳо. занги шуморо интизор ҳастем. бародари азиз, дуогӯ бошед, дуогӯи ватан модар бошед. худохоҳ мо ҳаракат мекунем, каме ҳам боша баҳри шумо хизмат карда бошем. нагуфта намонад, корҳои пастаяни барои документдоро ва одамое ки документ надоранд, серьёзни одамое ки коркун ҳастанд, дар худи шаҳри Екатеринбург ривни комбинат моҳизавод ба кор аст. номери ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. бохи дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум.